Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Ина имрӯз бе кор шудем барои шуморо бо як навори нави дигар нева як навори пачкаи дигар тайёр кардем. Бардро неки бисёр видеои хубай. Якдам мошини арзонак рӯи кардагиан мон бардро мошинои фасонан. Хай касе ки мисол сум надора барои хона харидан, ам мошинора бихара ҳай када бигардохи. Мошинои хубам бардро бер аз ходан. Ва ана хонаҳои заминӣ мешава, квартираҳои арзон мешава, як чорхонага квартирай нархш 120,000 сомон. Ҳамин видеода ҳастай бардро. Тамошо кунен, агар шумо ҳам ягон хонаҳай, мошинай, чизе ки барои фурӯш дорен, дар ин нами рақамҳо бардро имо WhatsApp-шда бинависен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. Аммо як дона лайки бепла ҳаёто наброрен, касе меҳмонед, подписатсия кунен. Ана ака мерем устоста. дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш наштида дидан ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш ай зону камтар болотар биридиян. Ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. Номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. به یک کمی روبل هم بگو من خواهی 1000 روبل برابر به 142 سومانی و 72 دیرهم بردرو. اینا خواهی بختان بخونه. بردروی عزیز اکن نوارا سر کردیم کسی که سون کمتر داریم بردروی اینا ماشین بخریم با مثال با میفروشنش با خانه میخریم. یاد سه ماهیش کنیم و سوزه بخی. پاساژیر تانگن بردرو سالی برآمدش 2008 سوزشوارش گاز بنزین کار میکنه، موتورش 1.6 لیتر، کاروبکا مکانیک، داکمنتوش 100 فوزه بردرو قرار دارد در ناحیه فرخور، نرخش 14000 سومانی میگه، ارزان هم میشوه یا با خوندای سالیارس باشه، بالای 100 متر بردرو. بهترین نرخه باور کنه خیلی میگیری های میکنی میگردی یگان لینیا دم برویخی مثال با آدم میکشی هر روز پول یافتن میگیری. نمره تلفنش هست مثال روبل دلارش با دربار اکران نویسندگی دوستانی عزیز. معلوماتی بیشتر در همین رقم ها زنگ بزنین، ماشینی فاسونا بخرین. بردروی عزیز مگذاریم بعد دیو ملون امروزه اینا یک ماشینه که دیگر رکلام میکنیم بعد دائمی خانواده مگذاریم بعد کوارتیروی ارزون هم است اینه که خوشو گوش کنین. سروشنا ماشینی فروشی بردرو مرسدس زایچیکای سالی برآمدش 1997 سوزشوارش گاز بنزین کار میکنه، کاروبکا автомат بده. داکمنتوش بردرو 1 ساله هم میگیری 1 سال به داکمنت مثال های میکنی میگردی 1 ساله داکمنت داره نرخش 42000 سومانی میگه. انا با یگان ماشینی سازم باشه علیشم میکده دوستانی عزیز. اینا نمره تلفنش انا روسی دلار همش نویسندگیم بردرو ана занг бизанен маълумоти бештара бигирен. Зайчи ки хубай не ки бовар кунен хубай. дӯстони азиз, ана ки мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ лайкҳоро аёто набурорен, касе меҳмонед подписатсия кунен. бардорои ана хонаи фасони дига қарор дорад дар шаҳри душанбе тарафи зарафшон деҳаи зафар 3 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ ана кайдор баният дар дурун шаҳр ремонтш меёна ов свет ҳаст ҳуҷҷатош 100% гирди хона басмен блок маҳкам кардагӣ бидиям бардоро нархша 160000 сомонӣ мега. бовар кунен беҳтарин нархе хонаи заминӣ дар шаҳри душанбе 160000 сомон. اینا نمره تلفنش معلوماتی بیشتره در همین رقم ها زنگ بزنین سروش نبردرو خانه ارزان بخرین کسی که پول دارین بشخی سوزا اینا ریمونتی درن شبینین چه خوشروه. دوستان عزیز مگذاریم به خانه نوبتی. خانه دسین قرار دارد در شهر وحدت بردرو خانه خوشروه
шаҳри ваҳдатда кӯчаи эстигзарда будай 6 сотиқ заминда 4 дар хона кардагияй, як меҳмонхонаи ана 9 ба 4 дигаам дора, тааш падвалай. Овша бардро замина мекани, овша мебрурӣ. Свет ҳастай, болош мансарай, раҳаш то бардро то ами дари хонара раҳаш асфалтай. Нарша дӯстони азиз 150 000 сомонӣ мега, ана бо арзонам мешава. номерои телефонош ҳастай, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза як квартираи фасонай. Срочни бардро пулш дар корай. Бо як бор дига мегумтон. Срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ай бозори Корвон, я остановка поён тарафи раҳи Нави Қарғандай. Як хонага 4 этажда 41 квадратни метр, ремонташ 100%, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% бардро термис дора ва бисёр чизош ҳам мумкин бимона. Нархша 185 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. русиву доллараш бардоро дар бар экран навистагиам, марҳамат касе харидорен, бо як бор дига мегум бардоро ки срочно ҳамин бародарда пул дар кораша. Занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби ҳамин квартира бигирен. Квартираи соз айне ки ҷои соз дай. дӯстони азиз, монда набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. Мегзарем ба хонаи навбатӣ. И хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Лучоп, деҳаи сари ҳавза будай 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай, кухни баня дар дуруншай. Ремонтиш коробкаи бардро ову свет дар наздикиш ҳастай. ҳуҷҷатош 100% қариби хонада ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд. Нархша 135 000 сомонӣ мега бардро. Ба квартира ай шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат боша, болоиш сума мета. марҳамат, дига маълумотоша да ҳамин рақамҳо занг бизанем бардоро. дӯстони азиз, хобтон набараву мегзарем ба хонаи навбатӣ. И хонаи десен, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар Расветш будай, лави роҳи Калонда 10 сотиқ заминда 3 дар хона, як кайлдор кардагиай. хонаҳо бардоро ремонт дора. бо дар бари хона фундаменти як хонаи 5/3, кайлдор, баня, ошхона, анҷомхона, дегдонхонарам бардоро фундаментош рехтагиёзич хеле да сурат мебинен. ову свет ҳамавақт ҳастай. нархша 135 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. дар ноҳияи Хуросон бардоро дар Расветаш, лави раҳи Калондай 135 000 сомон. хай номерои телефонош ҳастай, бо дига маълумотоша занг безанед, қати соҳиби хона гап мезанед. бардорои азиз, мегзарем ба хонаи навбатӣ. Ана хонаи фасон, бовар ками сум мешид, ҳози мехаридимеши. нарх шарзонай. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар савхози Вахш, айраи Калон, 1 километр дурунтарай. 8 сотиқ заминда 2 дар хона дора бардоро, як веранти дарози фасон ам дора. ремонтиш миёнае бардоро мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. нархша ба фикрам дидена бар экрана 100 000 сомон, бо арзонам мешидай. хулоса бепилае. ина номерои телефонош, касе харидорен, занг бизанен ё имо ватсапшда бинависен, агар яке баланс надошта бошен. бардорои азиз, ака тамошо кардеса бошен, мегзарем ба квартираи фурӯшӣ. чорхонага чӣ хеле дар аввали видео гуфтем 120 000 сомон, оли мара бовар накарден. ина ака бовар кунен. квартираи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар шаҳри Роғун, чорхонага дар 9 этаж қарор дора, 84 квадратни метрай. домои пешинае бардоро ана ремонтча, ана без ремонт коробка гуфтагиай. срочни пулуш дар кора бардоро, нархша 120 000 сомон, чорхонага дар шаҳри Роғун. харидоро ба занг бизанед.
дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. Квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пештара Қимсангир, сехонага дар дими этаж қарор дорад, 55 квадратни метрае. Домои пешинаи бардро хона ремонт доштае. соҳиби хона мегӯяд ки срочно хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳия иборат аз 3 ҳуҷра, ҳамон баня, ҳоҷатхона, аллоҳида будае бардро, як анҷомхонаи дига ҳам доштае, кладовка ҳастае. Нархиш 150 000 сомонӣ мега. бовар ки нархи созае. номерои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқен, маълумоти бештара занг бизане. дар видеои пешна бисёри бардорон нависавданд ки шаҳри Душанбе квартираи арзон бимонед. Бардорои ина як квартираи фасони дига чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. духонага дар якум этаж қарор дорад, 42 квадратни метрае. райони ана Фирдавсӣ будае бардро, домои пешина хона ремонт доштае. соҳиби квартира мега ки ана дар поёни корвон маҳаллаи Гранзавод ҷойгир мебошад. ба ҳавлӣ ҳам алиш мешавад, яъне ки ба хонаи заминӣ алиш мешида. илтимос одамои мисол харидор ба занг бизанен. нархша 195 000 сомонӣ мега бардро, алиш мешидай. харидоро ба занг бизанен бардро. бардорои азиз монда набошен, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. яхонага дар 4 этаж қарор дорад, 29 квадратни метрае. домои пешинаи бардро хона ремонт дорад. чӣ хеле десен ремонти фасона, ҳами сумамети ӯ медрои зиндаӣ кардан мегирине ки. нархиш 157 000 сомонӣ мега, арзон мешавад. марҳамат бардорои ина касе ки пула ҷамъ кардаген, пул то нахтай бихарен бешухӣ, бидороин зиндаӣ кардан бигирен. хай бардоро номрош ҳастай, нархоша бо навистагим нархҳои урусиву долларша занг бизанед. дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, ана навори хонаҳо буда ядда мошини хушрӯам бидне ки бардоро. агар касе ки сум дорем бардоро мошинои созам бихарен. хай ҳай мекунен мегарден то хона харидана. ва яке сум шид бо мисол мошина ба залал мефурӯшен, ба хона мехарен. хай бардороинам хеле буд видеои имрӯза маъқул шуда боша, лайкора биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва аз куҷое ки хона замин квартира намондам дар комментария бинависен. агар ман дар арзонтар рӯй кардам, ман барои шуморо ёфта мисол реклама мекунам, да мисол чизе рӯй мекунан. ва лайк ҳаҷмҷа хиден охи бардро, касе мемонен подписатсия кунен ва ҳамин видеои моро аки баҳо мемонен, да мисол баҳои 2-3 пастарая, ам баҳои 5 абмонен, бо мо хеле хирсанд мешем, як рӯз пас, ду рӯз пас барои шуморо наворои хуб мекунем. хайр, раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунед.